салому алейкум, шом бахайр дӯстони меҳрубон. Хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед. Видео кӯтаҳак аст, маълумот нопура аст, 50 да 50. Ва як қавле ки ютуба маҳкам мекунанд дар Россия, дар тамоми ями Средни Азия. Хуб, барои кор чӣ кор мекунем? Хадмет ки ҳамин қарӯза дар бар буди, алҳамдулиллоҳ, миннатдор, дастгирӣ кардем. Ман аз ҳамаи аввал аз Парвардигор аз шумо миннатдор ҳастам. Алҳамдулиллоҳ, қариб мо 300,000 подписчик дорем, яъне дурусттараш ки 250 чанд ҳазор подписчик дорам. Чӣ гуфтанем? Кадмет ки моро ҳурмат менамехоҳад ки оянда бо ҳамин корои хайр бошем ё ки дастгири ягон рекламаҳо, ягон маълумотҳои пурра, моро агиҷо меоӣ. Агар дар худованд аки маҳкам наша, маҳкам кишид бо худованд бо яра ҳитга мекушояд. Аз гиҷо ҳозираша моро меоӣ? Аз Телеграм. Ман силкаша дар комментария ва дар описани видео мемонам. Телеграм Бобоҷон 88 менависед, ҷо бисёр мебурад. Ҳозираша айман 2200 подписчик дорад. Хуб, сурати худ мондагиай метуне иншоаллоҳ чӣ кор кунед? Дар ҳамин бидрои подписатсия кунед дар телеграми ман. Маълумотҳо, паспортҳо гумшудагӣ, мурдава, зиндава, ҳамаи чиза дар ҳамин телеграми Бобоҷон 88. 1 минут видеоҳай хоҳиш мекунам лайк, комментария хата фаромӯш накун. Як рӯзай ютуб, 2 рӯзай ин муҳим нест. Муҳим ин сарҷамъӣ ҳамеша якҷоя бошем, мардуми мусулмон, мардуми Тоҷикистон. Худо нигаҳдор. Рафтем. Хоҳиш мекунам лайкакото бизанед. Ин рақамои 93 мебинед, ҳиҷома омад метрои Лубнино. Биё иншоаллоҳ дар хизмати ҳиҷоме мо 2500 рубл. Хуб.